ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам ки барои шумо як намуд косметикаи беҳтарина ки ширкати Mary Kay. Ширкати Mary Kay шумо медонед ки тамоми ҷаҳонда номӣ буд, номӣ ҳаст, мемонад. Барое ки ҳамин духёш беҳад зурай духтаро запхш намерава, ҳамин як ҳафта хушрӯ меиста. Хел неста ки бизани биравӣ бо запхш бирава ҳайф шава, пул не пулш дастоитай. Уходови косметика дора. Барои таҳти рӯра нигоҳ кардан тамоми крем, тональниҳое ки качествени хай духтаро барои чорни точки спрей, ҳатто гоар рекомендоват кардестай барои ҳама ки чизи нағза гоар бинен одами ки машҳурай тавсия медиҳа барои ҳама подписчикош, 10 миллион подписчикош и чиз беҳад хубай. Ҳамаи мо медонем. Номерое ки дар рӯи экранай ҳами хоҳарҷон да нависен, шуморо регистратсия мекунад, ҳамаи чиза бо нархи арзон мегирен. Доставка доранд тамоми Россияда, ба почта роӣ мекунанд, тамоми шаҳрҳои Тоҷикистонда ҳастай доставка. Духтаро номерош да муроҷиат кунен, ҳам ҳамкорӣ кунен, ҳам заказ кунен. Вақте регистратсия мекунен, кор мекунен, шумо бо нархи арзон барои худтон харидорӣ мекунен. Беҳад кори нағзай. чизи качествени мегирен. Духтаро ҳеҷ вақт пушаймон намешавен аз маҳсулоти Mary Kay. духтарои хушрӯи мама, барои шумо дузандаи беҳтарина тавсия додестам ки ман худам дузандаем, качествои духшона дидам, дар дараҷаи олияй, ҳам материал доранд, медузанд, дар Москва қарор доранд, тамоми духташон бо амихел качествои олияй. духтаро шумо метонед муроҷиат кунед, номерошон да доставка мекунанд, канал доранд, дар каналшонам ҳами духташон ҳамаш ҳастай фасонои нава мепартоянд. обуна шавен каналда. бо нархи дастрас дар Москва медузанд, доставка тамоми шаҳрҳои Россия да ҳастай, ҳам качествои зуркатӣ. вақте ки мехоҳӣ ки киртара хариди хушрӯ будузонӣ бо таъби дил, анами дузандара ман барои шумо пешкаш мекунам. барои подписчиком хоҳиш кардем блинчик, ина ман барои шумо блинчик пухтестам. рецепта нигоҳ кунед духтаро. 2 дона тухма бо 5 қошуқ шакар анами хел венчикати лат мезанем. бинен бисёр намезанем, амия 2 дақиқа. баъд шира ҳамроҳ мекунем. шир фарқ надора хунук боша, гарм боша, фарқ надора, барое ки мо кипиток бо ҳамроҳ мекунем. оби гарми нав ҷӯшомадагӣ. як стакан хел пур ширай, тақрибан 250 миллиграмм шир буд. духтаро бинен. иҷада 4 қошуқ равған амхе гирифта мондагиам. ордам хе ба чашм мебинен. вақте ки хамири мо ғавз бояд камтар шава, хали блинчик худаш тунукак бояд биёя, мо хамира ғавзтар мекунем, орча камтар бисёр меандозем, барое ки мо бояд кипиток ҳамроҳ кунем, баъд тунуки хушрӯ мешава, туғри мешава. бине ғавзиш чанд қайнамқа басай духтаро. як стакани дига оби гарми навҷӯшомадагӣ бо 1 қошуқча камтар сода. содара ҳамроҳ мекунем. ам хел реаксия метиҳад даруни обда, оби нав ҷӯшда. анам хел баъд даруни хамирда ҳамроҳ мекунем, мекобем. тамом равған охирон ҳамроҳ мекунем. 4 қошуқ равғанай тамом духтаро бисёр ҳамроҳ намекунем. баъде ки пухтак, баъд ҳар касе ки чӣ хеле хоҳад сливични масло мешака, ягон начинкаи дигар мекуна бо таби дилай начинкаш. анам хел тунукиш меша духтаро бинен. анам хел тунукиш мешава. агар аз шумо ғавзтар боша духтаро, камтар дига об ҳамроҳ кунен, оби гарм, ҳеҷ гап надора. анам хел дар алоби баланд мемонен. аввал сковородка гарм мешава, монен беста чӣ қадр гарм шава, баъд хамира ҳамроҳ кунен. агар дар газ боша тез тез мепазен, ҳам газ дигар хелай назар ба плита фарқ дора. газда бо беҳад мулоимтари хали мягкӣ мебиёя. плита камтар дертарай алобаш, ай ҳамин ҳисоб камтар фарқ дора духтаро. вақти газда кунен ҳамаи ҷош сирх мешава, яхел мебиёя. сковородкаи ман калонтарай, баи сковородкаам хела шуд духтаро. 5 сол зиёд шуд ман ба ҳамин истифода мебарам. и тунукакошай барои блинчик. и сковородка кӯҳнаам гӯем шудай. баъд сковородкаи блинчикпазака сима қати намешӯем. сковородкара хел ба губка як хел рамиз қати мешӯем. тамом хели сахт намешакем ки агар сирша хӯрошем блинчикомон мечаспа духтаро. инами хел анам хел мебиёя. беҳад блинчикомон хушрӯвай бо меиста, бо ҳам хел мягкӣ мешава. чӣ хеле ки начинка дорен ҳамроҳаш истеъмол мекунен.
инам хе пузирок аз чӣ вобастагӣ дорад духтаро? Пузирок аз сода меандозен ай ҳаму, баъд вақти ҳамин сковородкаро гарм ки карден, анамуқа пузирокуш бисёр мешава. Сковородкаи хунукда умуман пузирок наметиҳад. Гарчанде сода ҳама чизаш норман боша, пузирок наметиҳад. Ин хоҳиши дӯстони азизи ма ки хоҳиш карданд, ма блинчика барои шумо кӯшиш кардам ки хушрӯ када осон барои шумо фаҳмонам. Дастгириро фаромӯш накунед. Раҳмат барои ҳама суханҳои беҳтаринтон. Ин як мотиватсия мешавад барои ма духтаро. Шумо мара дастгирӣ мекунед, канала суханҳои нағз менависен, ма барои шумо бо кӯшиш мекунам чизҳои осон ва болаззатро пешкаш кунам. Чизҳои оддӣ боша, бо тарзи оддӣ фаҳмондатонам. Духтаро саломат бошен ки ҳастен шумо. Ба хотири шумо ҳамин видеоҳо меброяд. Ҳамин канал як оилаи дуюми ма шудагиай духтаро. Ма ҳамин чӣ коре кунам, бо фикри канал даём, фикри подписчиком даём. Чизе ки шумо хоҳиш кунед барои шумо омода мекунам. Имрӯз як рӯзи дигаршай духтаро, ма рафтистам. Аввал қуртобхона рафтем, хай видеода нишон дода будам, барои вай дигар рӯзуш буд. Бо гуфтам бо ҳамун видеои қуртоб мешава, иша навор накардам. Ҳамроҳи кӯдако будем. Баъд ҳамин хел тарафи чӣ рафтем, ҳамин парки Истиқлолда ҳамин хел барои соли нав омода дидиян, ҳамин хел свита музика ҳар чизо кардиян. Ҳамин духтари майдаким бисёри баъд хоҳиш кард. Баъд мардакам розӣ шуд, гуфт хай мебарам я тамошо кунам, мебиёем. Ай хел бигӯем ки мо ҷашн мегирем, моли хетеро менависанд ки мо шумода акм мара насиҳат мекунанд ки накунен, ҷашн нагирем. Ма ҷашн намегирам духтаро, бехавотир. Ма худам медонам ҳамаша чӣ хелай. Ма просто ҳамин духтари майдаким ҳамин парка дар видео дидай махқуло шудай ки як бор бубинам ку чӣ хелияй. Гуфт ҳамун ай пеш барои ҳамин овардемша. Май хали брам ҷашн бигирем, новигод гуфтани гап неста. Ин видео як ҳафта пешай духтаро. Як ҳафта пеш ма ҳамин рафтем, тамошо кардем. Ҳамунҷо эфир кардагӣ будам. Ҳама дида буд эфира. Барои хостам ки ҳамин шаҳрро тамошо кунем. Мо имрӯз центральная ёлка омадем. дӯстони азиз, ин барои мухлисои Зайнаба. Нишонаш наметиҳем гуфтен, на нишон додамша. ина духтаро, Зайнаб ба рӯзу ҳол мо намон. Майдони Истиқлол барои нави тамошо омадем. ҳай мактаб омад, ваъдаш кардем када будем ки оли мебарем. Ахир ина овардемша. Ина шумо ҳам тамошо кунед, даки ҷой набошед, видеоро мебинед. ина тамошобинон. вай хушрӯ. Наберем. Ҷа бароям кӯдакҳои интересне. Пури одам не ки ман ходам бисёр ки бо барфи дурӯғара ҳамин кӯдакҳоро наберай. Бобош гуфта ҷалб кард, стай биё сурат бигирем. Суратгириш платная ёхе. Не, какош хушрӯ. Света музикаи. Ҳам халиша бисёр кардиян. Как лёдай кабут. На духтаро. Ай пешам одам меброя. Неудобно як рӯи вай сёмка кунам, поён кардам. Най дурӣ. пеш майда будан, ҳам хабисиё мерафтем. Вақти душанбеда будем, уч парчам бисёр мебурдем шон кӯдакишонда. ҳозир калон шудай. хуш нест ягон ҷо броем бо хунука ё хай хунуке ки яку дигар шаҳро борине хунуки Тоҷикистон. Душанбе чанқа хунук мекунам хали ҳавои гармида хай мехоҳӣ ки бурои салқин бегаҳо. Зимистонда мефурада хона гӯшине. Хай ина пури одамае. мо фақат дар хона ҳозиро қанамебурам, инҷо намерам. рӯз хона рафта будам подписчико вай кардина. Навор дига накардам то най хона. Ай хонаи очам.
اینا دوستان عزیز تماشا کنین در غریبی هم باشه فکر نکنین که شما غریبه برای خوشحالی شما با من نوار کردستم ها من نگاه هم دارم ما نوار کردستم هم خواه خدمونده کم تروه ایده همی نوار کنی اینترس نیا نگاه میکنه جا ده میدونین کجا نزدیکه تماشا بینون سرانی بورک ده دوستان عزیز اینجا نزدیکه یا остановка поёнтар хинак хӯрдӣ шапката накардӣ тамошобинон дигар кӯдакота нишон наметӣ мега ина ҳаяташ ина ҳаятай дигаш намефорашон да видео биёян ё калон шуде ай фагл кадай детский чизаку имрӯз туман ай дӯстони азиз рӯзона офтоб буд дӯстони азиз иҷада сёмка рафтиста будай ина ҳофизо ки шинохтакша лои холуфайко бачаи давлатма холуф иҷа нав журналисторам аста ҳофизорам чӣ барномае рафтистай барои соли навӣ боша пешакӣ омадиам рости гап тамошобинон мо соли навад ҷашн намегирем ма барои хушҳоли кӯдако тамошо овардем ша агани хел қайд намекунам чанд сол шуд инаи ҳофизора дидем барои шумо навор кардам ки ҷа барандаҳои журналистои сафина Bardin. Yapayım Firdal. Telefondayım ki. Telefondayım. Çok. хона рафтестем беҳад ҳаво ханаки бад ма хел чизи ғавси бадам напӯшида будам ман намедонистам ки иҷа мебиёем қаместем даи ҳавои ханаки ханак ба гуфтум биё бирем маъне надора хаяка ҳаму гудак хирсан шуд ҳами дид атмосфераи ҳаму парка кучи хелай ҳами интересниш буд бояд медид ябор гуфтем хай майли ябор биёя бубина умедиш канда шава ки ҳами чи хеле будай парки ҳами чизо светомузика барои нами омада ягани дигар вақти хеле паркода нестай ко светомузика хеле чизо ҳар хел игрушкоҳои ами ай мультикам кадаги будан у тарафуш нарафта будем аи дар видео ҳамурам дида буд и дар и параш будай мо ҳами ҷое ки консерта дидем баъд рафтем пеши ҳамода истодем ки хинаки баъд ба хестем омадем ҳамо ҳофизора дидем уҷа барандаҳо буд ҳами гудако тамошо кардан
рости ӯ дута калонашда вообще интересный нашуд ва ёда вообще нафорид. инам хе духтарои хушрӯ баъд омадем хона. Саломат бошен дӯстони азиз ки ҳамроҳи ма буден то охири навора. худованд нигаҳбон то муша дар куҷое набошен. худованд ҳамеша нигаҳбони ҳар яки шумо боша. дӯстони азизи ма то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.